Алейкум мардум, имрӯз магазинҳоро тоза карда товарро ҷобаҷо кардастем. Айс мошинко, айс автотоваро, айс бошад чихолоро ҳамаша тоғрӣ кардастем. Ҳозир дорем медарем ку чига бошад. Ака чока исида ичахадад? Assalomu alaykum. Cho'kadi bular. Каро хуб чока исида инҷо? Kamera tak megardin. Инҷода мегардем дар магазин чекапа гуфта. Hech ne pochtoy bordaro zakaz kargan, pochta zakaz kargan. Hamon pochtashon nav pop kesem. Diga bu soatni yo'qin. Soat 12 nimi shabay. Xudo xohlab hozir ham pochtashon jo'bajo kada, pochtashon tayyor kada, o'zi mebarim pochtarsa mesporim ba'd xona merim xonai karoshi. Va paym pochta уже hamir roz qabul kardemsh, hamir roz harakat mekim, pochta bigirem, pochta rasada busporim, ushtoy baroqta birasa. و بارداره که مثال zakaz kardigan ina gati Samsung A54 jada Samsung A54 anish boshad Technospark Go gati Samsung A3 Redmi A3 ya bordar digar mo zakaz kardas Redmi 13 Pro Plus va yak bordar digar mo inja XR zakaz kargan o'zim chorta pochta hamir o'zina pochta chorta bdas hamor ин оформлять кардам xudo xohlab o'z tayyor kardam барем да pochta rasa mesporimsh ina o'zi navbati A54 shid ҳамора настрой кардам. Агар ки шумо дар мисол шумо дар дигар шаҳрҳо қарор дошта бошед, мисол Москва да набошед, дар дигар шаҳрҳо бошед, метавонед ки WhatsApp да муроҷиат кунед, рақамое ки дар рӯи экран дастем, да WhatsApp да муроҷиат мекунед, оператори шумо да оператори ҳамаша мефаҳмонатон. И худо хоҳад соғ саломат нерав посилкатон да дастон мерасад. ҳамаша настрой мекунед, бо инҷа программа хеле нишон медиҳад ки посилкаи шумо куҷода чи неста ин мисол посилкое ки як рӯзи охирон штаги уже и посилкое ки пешинан мемехада бардоро уже заказ кардан ай дигар шаҳрҳо истода чихак дасин ин посилка тамошаши ай соли 2022 канта дуртар бихаб пушта бутоват хоб ин ай соли 2022 мемехада бардоро мисол посилка заказ кардан ҳар як тайми бардоро ҳастан ки мисол бардори хумон телефон заказ кардан ёки кадом намуди аксессуар заказ кардан мошинка телефон наушник бо чизе ки дар магазин мо дар фурӯш бошад. Агар ки шумо дар кор бошад ба дилипор метавонед ки WhatsApp да муроҷиат кунед ва мо ҳатман шумо да мегирем равон мекунем хе тавассути почта Россия ҳар як местоположениятон дар WhatsApp мепартем. Агар индекс почтаон надорен ин местоположениятон мепартем, мо худо хоҳад мебинем мо чанд хад рӯдантон ҳамаша ҳисоб китоб карда гаптон мезанем. Маъқул доншед метавонед ки заказ кунед. Ну соғ саломат худо хоҳад ба наздикии кӯчатон мерасад мераи почта Россия мегирӣ. Ҳамин қатив сиё. Хоб бардоро саломат бошед. Ин видеоро ма просто хайна гупёпо брашка сарох када омад. Немо шумо гуфтем ки почтаон ки равон мекунем. Худо хоҳад почтаро оператор таски ҳамаш тайёр кард, бигирем тайёр кунем барем бисупорем. Хоб бардоро саломат бошед. То видеои дигар худотон айтё кунед.